Ҷанҷолам як рӯз қишлоқ омадаги момамо мебинам, мегардам, миём, рӯз метӣ, як рӯзи хиша намебин. Федя зум кардя бура чота. Ширкати Шифофармо доруҳоеро пешниҳод мекунад, ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд, аз қабили фишорбаландӣ, гайморит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин, агар шумо бемориҳои пӯст доред, ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас доруҳои Шифофармо ба шумо кӯмак мерасонанд. Ғайр аз ин, агар шумо мушкилиҳои урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати Шифофармо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, бо қувват кардани мардонагӣ доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане, ки ба садҳо дард даво доранд, пешниҳод менамоянд. Бурда расонидан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 4-5 соат. Инчунин ширкати Шифофармо хизматрасонии ҳиҷомаро дар ҳудуди шаҳри Москва низ ба роҳ мондааст, ки шумо метавонед аз он истифода баред. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Идам гуфти худа насабсем омадӣ? Зангирӣ омад, баъд Зангирӣ омад? Мастер Исмаил. Телефон занг мезанад, мерад, уже гап мезанад. Зангирӣ омадӣ. Ба телефон гап мезанад, ба меям мегӯяд, ки э бача, ме зан нагирӣ. Чӣ мегӯяд? Салом алейкум, мешинем ту ҷа. Ба мегӯяд, об гап зан ту имрӯз идофа. Шумо чӣ мегӯед? Ана модел. Идофа. Ина модел. Идоф шумо зангирӣ омадед ё хабаргирӣ? Ба мегӯяд, амҷа чӣ бидозем? О, Боби. Чӣ кайсе? Боби. Чӣ ном дороса? Пеш наё. Ханак. Ханак? Кишна? Бахна? Охстеля кай родной? Чё не? Занако! Занако! Зарина чони мани. Короче, соат чанда? Соат 15:46, 15 такам 4. Мо ина ай саҳар соати 6 тайёр кардагимон. На, ина хӯрдесем, аки авқотҳои чистаган модарски, ҳа? Ана, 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 ана. 2000 доллар места. Соат чанд қа места? 2000 доллар. Э, не. Соат тага набоша, майли. Албет. Ҳа? Чикор мекунӣ? Мо ба ин сер намекунем, майли. Афхари шикастор тағам набошад.